салом, шумо барномаи ману модарамро тамошо карда истодаед. намоиш чун ҳар вақта аз се гурӯҳ иштирокчӣ ва дубахш иборат аст. дар ин намоиш мо бо чанд савол посухҳои модаронро бо ҷавобҳои кӯдакон муқоиса мекунем. инак дар барномаи имрӯза дилноза бо модараш, дар гурӯҳи дуюм нурбоную модараш ва дар гурӯҳи сеюм бошад рӯё бо модарҷонаш иштирок мекунанд. акнун биёед мебинем кане аз байни онҳо ки ғолиб мебарояд. фарзанди шумо кадом машғулиятро бештар дӯст медорад? фарзанди ман фақат расмкаширо дӯст медорад. оё бо фарзандатон бозӣ мекунед? бале, ман бо фарзандам бозӣ мекунам. ӯ кунҷкобиро дӯст медорад? Не, кунҷкобиро дӯст намедорад. ба саволҳояш ҷавоб медиҳед? ӯ кам савол медиҳад, лекин кӯшиш мекунам ки ба саволҳояш ҷавоб гардонам. ӯ дар назди шумо эркагӣ мекунад ё дар назди падараш? ӯ бисёртар дар назди ман эркагӣ мекунад. ба ӯ бештар пӯшидани кадом намуди либос писанд аст? фарзанди ман бисёр ба либосҳои аврупоӣ майл дорад. ки бештар ӯро ба сайру гашт мебарад? падар, бибӣ ё ин ки бобо? ба сайру гашт ман мебарам. агар ман кор дошта бошам, модарам мебарад, бибиаш. оё фарзанди шумо якравӣ мекунад? бале, фарзанди ман якрав аст. ӯ бештар ба кӣ пайравӣ мекунад? бисёртар ба ман пайравӣ мекунад. фарзандатон чӣ орзу дорад? оё медонед? ӯ орзу дорад ки табиб шавад. шумо кадом машғулиятро бештар дӯст медоред? расм кашиданро дӯст медорам. оё модаратон бо ҳамроҳи шумо бозӣ мекунанд? бозӣ мекунам. шумо кунҷкобиро дӯст медоред? бале. модаратон ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳанд? мегӯяд ки бисёр гам назан мегӯяд. шумо дар назди падаратон бештар эркагӣ мекунед ё ин ки дар назди модаратон? ман эркаи очиҷонам. ба шумо бештар пӯшидани кадом намуди либос писанд аст? либоси парпарӣ. ки бештар шуморо ба сайру гашт мебарад? падар, бибӣ ё бобо? очам мебарад. оё шумо якравӣ мекунед? ҳа. шумо бештар ба кӣ пайравӣ мекунед? ман ба падарам пайравӣ мекунам. шумо чӣ орзу доред? ман духтур шудан мехоҳам. фарзанди шумо кадом машғулиятро бештар дӯст медорад? ӯ зиёдтар расмкаширо дӯст медорад. оё бо фарзандатон бозӣ мекунед? бале, агар вақт ёфтам ҳатман бозӣ мекунам бо ӯ. ӯ кунҷкобиро дӯст медорад? бале, ӯ кунҷкоб аст. ба саволҳояш ҷавоб медиҳед? ҳар чизе ки бинад дар бораи ӯ савол медиҳад. ӯ дар назди шумо эркагӣ мекунад ё дар назди падараш? дар назди падараш зиёдтар эркагӣ мекунад. ба ӯ бештар пӯшидани кадом намуди либос писанд аст? либосҳои миллиро зиёдтар дӯст медорад. ки бештар ӯро ба сайру гашт мебарад? падар, бибӣ ё ин ки бобо? падараш ӯро ба сайру гашт мебарад зиёдтар. оё фарзанди шумо якравӣ мекунад? не, якравӣ намекунад. ӯ бештар ба кӣ пайравӣ мекунад? фикр мекунам ки ӯ зиёдтар ба падараш пайравӣ мекунад. фарзандатон чӣ орзу дорад? оё медонед? албатта, ӯ мехоҳад ки дар оянда духтур шавад. шумо кадом машғулиятро бештар дӯст медоред? расмкашӣ. оё модаратон бо ҳамроҳи шумо бозӣ мекунанд? модарам бо ман бозӣ мекунад. шумо кунҷкобиро дӯст медоред? бале.
офарин духтарам. модаратон ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳанд? албатта. Дуруст. Ман аз ту шумо дар назди падаратон бештар эркагӣ мекунед ё ин ки дар назди модаратон? ман эркаи падарҷонам. дуруст. Ман аз ту боварӣ дорам. ба шумо бештар пӯшидани кадом намуди либос писанд аст? ман куртаҳои миллиро дӯст медорам. офарин духтари ман. кӣ бештар шуморо ба сайру гашт мебарад? падар, бибӣ ё бобо? падарам. оё шумо якравӣ мекунед? ман духтари якрав не. шумо бештар ба кӣ пайравӣ мекунед? ман мехоҳам ба падарам монанд бошам. офарин. шумо чӣ орзу доред? орзу дорам ки дар оянда духтур шавам. фарзанди шумо кадом машғулиятро бештар дӯст медорад? машғулияти дӯстдоштаи духтари ман ин рақс мебошад. оё бо фарзандатон бозӣ мекунед? ман бо ӯ бозӣ намекунам. ӯ кунҷкобиро дӯст медорад? албатта кунҷкобиро дӯст медорад. мисол аз шумо чӣ мепурсад? чизе ки дар назари ӯ ғайри оддӣ метобад ӯ ҳамон чизро савол медиҳад. ба саволҳояш ҷавоб медиҳед? бисёр он саволҳое ки медиҳад ки ман дар борааш ҷавоб дода наметавонам. ӯ дар назди шумо эркагӣ мекунад ё дар назди падараш? бисёртар дар назди падараш. ба ӯ бештар пӯшидани кадом намуди либос писанд аст? бисёртар либоси аврупоӣ фатаро дӯст медорад. кӣ бештар ӯро ба сайру гашт мебарад? падар, бибӣ ё ин ки бобо? падараш. оё фарзанди шумо якравӣ мекунад? албатта якрав аст. ӯ бештар ба кӣ пайравӣ мекунад? бисёртар ба маълимааш ганҷина пайравӣ мекунад. фарзандатон чӣ орзу дорад? оё медонед? бале медонам мехоҳад ки дар оянда духтур шавад. шумо кадом машғулиятро бештар дӯст медоред? ту бозӣ. оё модаратон бо ҳамроҳи шумо бозӣ мекунанд? овчама қатӣ бозӣ намекунам. шумо кунҷкобиро дӯст медоред? ман бисёр савол намекунам. модаратон ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳанд? ҷавоб намедиҳад. шумо дар назди падаратон бештар эркагӣ мекунед ё ин ки дар назди модаратон? навестадам. ба шумо бештар пӯшидани кадом намуди либос писанд аст? фата. кӣ бештар шуморо ба сайру гашт мебарад? падар, бибӣ ё бобо? очам. оё шумо якравӣ мекунед? ман акам нестам. шумо бештар ба кӣ пайравӣ мекунед? ман барочам. шумо чӣ орзу доред? дар шудам мехоҳам. офарин духтарам. инҷо даври аввали барнома ба анҷом расид. биёед мебинем ки ба даври дуюм кӣ роҳхат гирифт. чунончи мебинем дар даври аввал посухи модари рӯёву нурбону нисбат ба модари дилноза дуруст баромад. акнун дар даври дуюм мо санҷишро бо рӯёву нурбону идома медиҳем. биёед мебинем ки дар ин давр кӣ ғолиб мебарояд. ранги дӯстдоштаи шумо кадом аст? ман ранги гулобиро дӯст медорам. кадом меваро бештар дӯст медоред? себро зиёдтар дӯст медорам. барои чӣ? барои он ки бо лаззат аст. аз сабзавотҳо чӣ? ман бодирингро дӯст медорам. кадом намуди гулро меписандед? гули лола. шумо кадом фаслро дӯст медоред? фасли зимистонро дӯст медорам. барои чӣ маҳз ҳамин фаслро? барои он ки ман ба ховаракам бозӣ мекунам барфбозӣ. хоҳиши нӯшидани ширро доред? албатта ман ширро дӯст медорам. ҳайвонҳоро дӯст медоред? албатта кадомашро? зиёдтар аспро дӯст медорам. афсонаро чӣ?
афсона ҳам дӯст медорам. ба шумо модаратон афсона нақл мекунад? кӯшиш мекунад ки нақл кунад. ба боғча рафтанро дӯст медоред? ман ба боғча рафтанро дӯст медорам. барои чӣ? барои он ки ман ба дугонаям бозӣ мекунам. мураббияи хеле хуб дорам. дӯсти беҳтарини шумо кист? дӯсти беҳтарини ман Аниса аст. қироати шеърро дӯст медоред ё сародани сурудро? шерхониро дӯст медорам. хӯроки писандидаатон кадом аст? оши палов. хуб карданро дӯст медоред? бале хубро дӯст медорам. шабона соати чанд хуб мекунед? соати 10. ранги дӯстдоштаи фарзанди шумо кадом аст? ранги гулобиро дӯст медорад зиёд. кадом меваро бештар дӯст медорад? себро дӯст медорад. барои чӣ? чунки хушмазза ва болаззат аст. аз сабзавотҳо чӣ? аз сабзавотҳо бодирингро дӯст медорад. кадом намуди гулро меписандад? гули лоларо меписандад. фарзанди шумо кадом фаслро бештар дӯст медорад? фасли зимистонро дӯст медорад. барои чӣ маҳз ҳамин фаслро? чунки аз барф ҳар гуна бозиҳо мекунам. бозиҳои зимистонаро зиёдтар дӯст медорад. хоҳиши нӯшидани ширро дорад? бале, ӯ ширро дӯст медорад. ҳайвонҳоро дӯст медорад? бале, ҳайвонҳоро ҳам дӯст медорад. кадомашро? зиёдтар аспро ӯ дӯст медорад. афсонаро чӣ? бале, афсонаро дӯст медорад. шумо ба фарзандатон афсона нақл мекунед? албатта нақл мекунам. фарзанди шумо ба боғча рафтанро дӯст медорад? бале, ба боғча рафтанро дӯст медорад. дар он ҷо мураббияи бисёр меҳрубон дорад. дар он ҷо машғулиятҳои гуногун мегузаронам. ба чорабиниҳо онҳоро мебарам. дӯсти беҳтарини фарзандатон кист? дӯсти беҳтаринаш Аниса аст. фарзанди шумо қироати шеърро дӯст медорад ё ин ки сароидани сурудро? қироати шеърро зиёдтар дӯст медорад. хӯроки писандидааш кадом аст? ошро зиёдтар дӯст медорад. хоб карданро дӯст медорад? бале, шабона соати чанд хоб мекунад? шабона соати 10 хоб мекунад. ранги дӯстдоштаи шумо кадом аст? кадом меваро бештар дӯст медоред? банану нокро дӯст медорам. аз сабзавотҳо чӣ? ман бодирингро дӯст медорам. кадом намуди гулро меписандед? гули лола. шумо кадом фаслро дӯст медоред? тобистон. хоҳиши нӯшидани ширро доред? не. ҳайвонҳоро дӯст медоред? не. афсонаро чӣ? не. ба шумо модаратон афсона нақл мекунад? бале, мекунад. ба боғча рафтанро дӯст медоред? ман боғчаро дӯст медорам. дӯсти беҳтарини шумо кист? самираи умеда. қироати шеърро дӯст медоред ё сароидани сурудро? ман шерхониро дӯст медорам. хӯроки писандидаатон кадом аст? ман питса дӯст медорам. хоб карданро дӯст медоред? ман хӯрайро дӯст намедорам. шабона соати чанд хоб мекунед? соатаи 10. ранги дӯстдоштаи фарзанди шумо кадом аст? ранги капутро. кадом меваро бештар дӯст медорад? аз меваҳо нок бананро дӯст медорад. аз сабзавотҳо чӣ? аз сабзавот бодиринг. кадом намуди гулро меписандад? гули лоларо дӯст медорад.
фарзанди шумо кадом фаслро бештар дӯст медорад? тобистонро дӯст медорад. барои чӣ маҳз ҳамин фаслро? барои он ки зодрӯзаш дар тобистон мебошад, барои ҳаваи тобистонро дӯст медорад. хоҳиши нӯшидани ширро дорад? ӯ ширро дӯст намедорад. ҳайвонҳоро дӯст медорад? Не, дӯст намедорад ҳайвонҳоро. афсонаро чӣ? Не, афсонаҳоро ҳам дӯст намедорад. шумо ба фарзандатон афсона нақл мекунед? ман афсона нақл мекунам, лекин ӯ ҳавас надорад. кӯшиш мекунам ки ҳавасманд гардонам, лекин дӯст намедорад афсонаро. фарзанди шумо ба боғча рафтанро дӯст медорад? ба боғча рафтанро беҳад дӯст медорад. барои чӣ? дар хона ӯ якав танҳо аст, ба ҳамон хотир мехоҳад ки ба боғча рафта дӯстон катибозӣ мекунад, мисол расм мекашанд, мисол ба ҳамин хотир дӯст медорад боғчаро. дӯсти беҳтарини фарзандатон кист? самира, умеда. фарзанди шумо қироати шеърро дӯст медорад ё ин ки сароидани сурудро? бисёртар шерхониро дӯст медорад. хӯроки писандидааш кадом аст? хӯроки дӯст медоштааш питса мебошад. хоб карданро дӯст медорад? Не, дӯст намедорад. шабона соати чанд хоб мекунад? соатаи 10. инак даври дуюм низ ба охир расид. ана ин холҳои ҳосилшудаи иштирокчиён. бале, шумо дуруст дарк кардед. чунончи мебинед, холҳои ҳарду иштирокчиён баробар шуданд. рӯё ва нурбону шуморо барои ғолибият табрик мегӯем. бигзор ҳамеша чунин доную зирак бошед. мо имрӯз бисёр хурсанд ҳастем ки ба телевизиони Баҳористон омадем, дар барномаи ману модарам иштирок кардем ва дар ин ҷо ғолиб омадем. мо аз худ бовар надоштем. ташаккури зиёд ба телевизиони Баҳористон, ба кормандони он ки чунин барномаҳоеро пешкаши мо тамошобинон мегардонанд ва мо кӯшиш мекунем ки дар барномаҳои оянда омада қобилияту маҳорати худамонро нишон диҳем. хеле шод ҳастем ки телевизиони Баҳористон чунин барномаҳоро ба мо пешкаш намуда ва моро даъват менамоянд. ташаккури зиёд ба кормандони телевизиони Баҳористон. тамошобинони азиз, албатта барнома намоиши қувваозмоӣ нест, танҳо санҷиши муқаррарӣ байни модару кӯдак аст. биёед шумо низ худро бисанҷед. хайр, то бозид.